амнияти давлату миллат, ҳаёти осоиштаи ҷомеа ва пешрафти тамоми соҳаҳои иқтисодиёту иҷтимоиёт пеш аз ҳама ба тинҷиву оромӣ ва мустаҳкамии марзу буми кишвар вобаста аст. бахшида ба 27-мин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру навоҳии вилояти Хатлон чорабиниҳои идона доир гардид. хурда савганд ба сад тантана бо номи ватан, бош ҳушёр ту якдам зи ватан чашм макан. дар толори театри мусиқӣ масакавӣ ба номи Ато Муҳаммадҷонови Шаҳрибухтар ба ифтихори ин санаи таърихӣ афсарону сарбозон собиқадорон ҷамъ омаданд. дар ҳамоиши идона қайд гардид ки аз рӯзҳои аввали таъсисёбии артиши миллӣ сарфи назар аз вазъи номусоидии ҳарбию сиёсӣ, иҷтимоӣ ва иқтисодии кишвар, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба масъалаи мустаҳкам намудани иқтидори мудофиавии кишвар диққати махсус равона намуданд. ҳамин аст ки дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурӣ рушду тараққӣ ёфта, базаи моддию техникии он мустаҳкам ва бо кадрҳои баландихтисоси ҳарбӣ таъмин гардиданд ва имрӯзҳо мардони шуҷои ватан бо сари баланд баҳри ҳифзи ин хоки аҷдодӣ адои хизмат менамоянд. ман сержант Айюбзода Шоҳинҷон Айюб, ман тӯли якним сол мешавад ки ихтиёран дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар қисми ҳарби 3503 қушунои дохилии Вазорат корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Бухтар адои хизмат намуда истодам. дар вақти омадан ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ман ин чизро дарк кардам ки ҳар ҷавонмарди тоҷик метавонад дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон омада адои хизмат намоянд. шароит дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон то рафз мукаммалтар гашта истодааст. мо дар он ҷо на танҳо машқҳои тактикӣ, балки дар он ҷо дониши худро сайқал медиҳем. дар вақтҳои холигии худ, дар вақтҳои мустақилонаи худ метавонем ба китобхонӣ шурӯъ намоем. ва баъзан дар вақтҳое мешавад ки дарсҳои гуногун аз ҷумла ҳайёриҳои башардӯстӣ ки дар бораи ҳама қаҳрамонҳо ва дигар чизҳое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон пешбарӣ мешавад, ахборҳои сиёсӣ мо бохабар мегардем. аз ин рӯз ба ҳама ҷавонмардое ки имрӯз ҳамсолони мо ҳастанд метавонанд дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бипайванданд. дар ҷамомат як қатор афсарону сарбозон собиқадорон бо ифтихорнома, рутбаҳои ҳарбӣ ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида шуданд. ман розӣ мешавам ба ҳамон шарте ки ин ҳами ҷекчани ту, ин ҳами навераки ту барава мардак борин ба сари баланд хизмати модар ватана иҷро карда биёя. чорабинии идонаро ҳунармандони театри мусиқӣ масакавӣ ба номи Ато Муҳаммадҷонови Шаҳри Бухтар бо саҳначаҳои ҳаҷвии тарғибгари мардонагию далерӣ ва худогоҳию ватандӯстӣ ва инчунин рақсу сурудҳои дилнишини санъаткорон шукӯҳу шаҳомати дигар бахшид. баҳриддини Эмомиддин Фирӯз Қурбонов, вилояти Хатлон, махсус барои барномаи таҳлили хабарии Иттило.